Салому алейкум ҳамакаса. Ин аз канали Сафархон ТВ. Валик заказ кардам гул ати аппарат. Ина аппаратуш, ина гулуш ҳамаш заказ кардам ба доставка. Ҳамаш ба муддати где-то 10 соат шидагда заказ кардам, ба Қурған овардам. Ина аппарат, ина гулуш. Раҳмати калон акай Сафархон, зинда бошӣ бародар. салому алейкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз, ва ҳар ки ҷои бошед худованд нигаҳбонтон бошад. ва дар навори имрӯза яке аз беҳтарин наворҳои бародаро, нигоҳ кунед чӣ хел ба зеб омадаги ремонти ҳамин хона. ва ҳозир дар бораи ремонтиш гап мезанем ва дар бораи расходи материалиш. бисёриҳо мегуфтанд ки ҳамин абоё аз чанд суман сар мешавад. бародаро, абои 50 сантиметра сар кардаги то 1.5 1.6 размерошон. арзони арзонаш аз 60 сомонӣ сар мешавад 50 сантиметрош. 1.6 сантиметраш аз 125 сум сар мешавад то 500 сум 600 сум то 820 сум ҳам абои гирифтагием бародаро задагием. ҳамин абоя 280 сомонӣ абои танаи стенаи, 320 сомонӣ абои потолок. як рулон барои потолока гирифтагием 320 сомон. моишни качественяй. абоёи стенашам моишняй 280 сомон гирифтем. ба шароити хонадор мақсад расход кардаги гирифтагием. ва дар ҳамин хона 6300 хулоса 6500 сомонӣ қатъи материал, суми усто, роҳпулӣ ҳамаш расход шудагия дар ҳамин хона. ливстро донаш 450 сомон харидагия. ливстроро нигоҳ кунед чӣ хел нежния ки ба зебай. қатъи лампочка ҳамаш 450 сомон ливстро ғалтидагия. ва касоне ки мехоҳед ҳамахе ремонт кардан дар WhatsApp банависонед, нашоти нархнамо суҳбат мекунем ки ҷои дар нархҳомон тоғри бигирад, ремонт ҳам мерем. ва касоне ки мехоҳед ремонта ёд бигирем ки ҷоиша намефаҳмед, метавонем банависонед, нашоти ремонт ҳам иншаалло ки мефаҳмонем сода карда ба ченӣ мефаҳмидагии худмон. ва бисёриҳо занг мезанем ки материалш ҳисоб кун устод чанд сум мешавад, ман расчётма бигирам. ва баъдан мо мепурсем ки кай ремонт карданӣ, мега ки баъзе бародарон мегӯянд 3-4 рӯза да, баъзеш мега ки ягон 4-5 моҳ пас ё ки фалон моҳ аз Москва меом, баъдан ремонт мекунам. воша мо дигар ҳисоб ҳасаб намекунем, равон намекунем. бо мегӯем шумо ки бародар хафа нашавед. ба чӣ хотир мо равон намекунем ки ҳар рӯз нархи строителни хесесай, ҳар рӯз нархиш дига шидесай. ба ҳамин хотир ҳозир мо ҳисоб мекунем, пага меои худат мехари қимат ё ки арзон, баъд мақсад тоғрӣ намегирад. ба ҳамин хотир бародаро, кадомеш ки кора сар карданияи залогша мо мегирем, мерем хонара мебинем, материал ҳамаро ҳисоб ҳасаб мекунем. мегӯем ки ин қадар расход мекунӣ устода, қадар дигар расход мекунӣ дар материали хонаи худат. ва качественӣ бо маҳсулотое ҳаста ки конкретно 100% нестанд. маҳсулотое ҳастанд ки 100% качествениянд. дида намунча ҳисоб мекунем, метавонем кадомеш ки тоғрӣ бигирад, амуша ремонт кардан метавонем. ва гарантия ҳам аз ҳисоби маҳсулот мо метавонем. кадом клиенте ки качественно бигирад, гарантиш метавонем иншаалло. ва дастгирия фаромӯш намекунем бародаро. фикрҳои ҳар як шумо барои мо муҳимае. фикротонро метавонед дар комментария бинависонед. ва ки ҷои бошед худованд нигаҳбонтон бошад ва дар паноҳи худо бошед бародаро. ҳамон лайкҳоро як шаташаб кунед. иншаалло ки наворҳои наву пешкаши ҳар як шумо мегардонем. чанд қадар шумо дастгирӣ кунед, мо ҳамон қадар навигарӣ мекунем барои шумо бародаро. ва худованд нигаҳбон бошад ҳар як шуморо то наворҳои ояндаи Сафархон ТВ ра.